من که نماینده پارلمان ҷавонон Тоҷикистон ҳастам, ин ҳам як дастоварди фикр мекунам истиқлолияти давлатӣ аст ки имрӯз мо фаъолиятро хуб ба роҳ мондаем ва ҳар иқдомоте ки пеша мекунем ин ҳам бошад самараи ҳамон истиқлолияти давлатӣ аст. пешравиҳои зиёдеро дидем дар ин раванди истиқлолият. Масалан нерӯҳои барқиёбӣ роғун таъсис дода шуд ё зиркор ва фаъолият карда истодааст. боз бисёр дар раванди ҳамин 3 соли охир масалан туннелҳои калони чормағзак, туннели шаршар ё ки дар роҳи вилояти хуҷанд якчанд туннелҳои калоне таъсис дода шуд. ҳоло бошад бинед дар 23 соли охир чӣ қадар пешравиҳо аст. мисол духтарон аз роҳҳои дур тибқи кӯтаи президентӣ ба хондан меоянд ва омада таҳсили худро давом медиҳанд. мисол аз деҳаҳои дурдаст духтарҳо бин омада дар шаҳр чӣ қадар мехонанд, чӣ қадар соҳибкасб мешаванд. мисол бо ҳозир мебинем ки онҳо мисол кӯшиш доранд ки хонанду то ин ки таҳсилашонро дар шаҳр идома диҳанд. ҷавонон ҳозир давраи истиқлолият аст ки ҳамаи пешравиҳо ё ҳамаи он технологияе ки ба мо дастрас аст метавонем дастрас кунем. мисол ин ниҳолаи истиқлол аст ки ҷавонон метавонанд ки дар тамоми технологияи навро истифода баранд, чӣ аз компютерҳо бошад, чӣ планшетҳо бошад ё дигар чизҳо метавонанд ки ба пурагӣ истифода баранд.